радио барнома рафта истодааст. Кампир занг мезанад, мебардорад баранда. Алло, салом алейкум. Валейкум салом. Ки ҳастед, аз куҷо занг мезанед? Мегӯяд ки ман як модар ҳастам, 70 сола, аз фалон маҳалла. Ҳам мегӯям садои шуморо, радиои шуморо ҳама гӯш мекунанд? Мегӯяд бале, ҳама гӯш мекунанд. ҳамон нафарое ки очират истодан дар симкорта, барои симкорта навбат, оҳам гӯш мекунанд? Мегӯяд бале, ҳама гӯш мекунанд. пас гӯш кун бачаам, Толибҷон, агар маро мешунавӣ, Толибҷон дар навбат. барои ту як хушхабар дорам. ман нағз, падарат нағз, келӣ нағз, ҳама тинҷ, аз мо хавотир нашав. дар ин муддате ки ту дар навбат будӣ, ҳамсарат таваллуд кард, писарча, занат зоид бигӯяд, писарчадор шудӣ. Табрик бачаам, аз хурсандӣ номашро Симкартаҷон мондем. баъд додаракат мегӯянд аз Москов омад, баръакс боз чипта дорад, меравад, туро пурсон шуд, шояд пагоҳ равад диданат. боз як хушхабари дигар мегӯяд, ҳайрон мешавад. ҳафтаи дигар мегӯяд гаҳворабандон мекунем, рафту фурсат ки шуд бачаҷон биё. фурсатат нашуд, боке надорад мегӯяд. мо хафа намешавем. ва ҳаме шумо рӯзи мубарокро таманно дорем ва ташаккур ба ҷаноби Олӣ ки ин чиро зуд бартараф карданд ки мардум акнун бемалол шумо метавонед саросема нашаведу аз паси коратон шавед. худоҳафиз.